ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои навбатиро тамошо карда истодаед. Тамошобинони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам барои шумо анамихел вая паплинои вишифкадори нава нишон диҳам. Нусхаҳои беҳад хушрӯ доранд. Ино нархошон аз 180 сомон сар мешавад то 250 сомона. Ози нишон метавонам 250 сомаш мисол вишифкаш хеле ва хеле зиёд. Бисёрам паплинои хушрӯ. Нархи анаминора нархи 3 метрша дар назар дорам. Марҳамат, бисёр рангои хушрӯ доранд. Агар ба шумо дар кор бошад, мо доставка дорем. То охири видеоро тамошо кунед. Беҳад матоъҳои зебора ба навор гирифтагиам бо нархҳои нағз барои касоне ки тухус харидар мехоҳанд сару по. Марҳамат бинед, шояд ягон чизе ба шумо маъқул мешавад. иҷода инчунин ҳаст аз анамин намуд поповзадагиҳо. небинед бо ҳастан ин намуд вишифка. Ҳама ино вишифка дорад. Хеле ки гуфтум нархошон аз 180 сомон сар мешава. Паплинои вишифкадор бисёрам хушрӯай. сол 190-200 ҳам хел мерава ба нархошон. бисёр ҳам нағз. Дар видеоҳои оянда кӯшиш мекунам бо анамин паплиное ки вишифкадораи 170 сомон буданд ва ёям ба навор гирифта нишон диҳам. дӯстони азиз, бо мо бошед ва то охири видеоро тамошо кунед. Ана ин нусхаҳои бисёрам хушрӯ нав чанд ранг дорад. нусхаҳои нави амин поповзадагии паплино ё ин ки вишифкадоро беҳад бисёрай беҳад хушрӯай. аз сабабе ки ҳозир фасли гармо аст, шумо метавонед аз анамин намудо харидорӣ кунед. сифатҳошонам хубай бинед. ина инон лавдоманиян. бисёрам вишифкаош зиёд задагиай хушрӯай. рангошонам дар ино ҳам дар паплин ҳаст, ҳам дар ламираж. Ламираж яъне паплини камакак блескдор. на ин намудоша бинед. и 250 сомашай. аз и чанд ранг дора. сифати нақсшай ино дӯстони азиз. ҳаминоям сор доранд. ана ин ранги сафедчаш. касоне ки мехоҳанд ранги сафед марҳамат ҳаст. и тарафта бо ана 180 сума. ино новинкаян. поёнша бинед заркати. анамихе лавдоманияй вишифказадагиай. дар иҷа беҳад рангои зиёд дора. баъзан рангош ҳозир тамом шудагиай, вале чӣ хеле ки ба мо фаҳмонидан рӯзҳои наздик боз ҳам мебиёяд дигар рангош. марҳамат бинед. агар ба шумо дар кор бошад, ба мо нависед. мо доставка дорем ба Русия. дӯстони азиз, ин видеоро ман аз Корвон Сити, аз тарафи Корвон Сити, дарвозаи Ноливой, дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат, метавонед омада худи шумо аз бозор дида харидорӣ намоед. иҷода баъзе нусхаҳое ки анамин ҳозир ҳаст паплинода новинкода дар вилюрам доранд. анамин нусхаҳо вилюрои 500-600 сомонада ҳаст. иҷа боша ҳозир ҳамаи амин нусхаҳои мисол вишифка ҳамаш дар паплинай. иношам новинкае дӯстони азиз. бинед чӣ қадар рангои хушрӯ дорад. метавонед омада бинед ва сипас харидорӣ намоед. бисёрам рангои дилкаш ва ба бонувони мо зебанда. дар ин ҷо боз ҳам мехоҳам барои шумо комбахтора нишон диҳам. комбахтҳо нархошон 350 сомон 380 сомонай тақрибан нархошон. баъд бо 300 сомонаям доранд. марҳамат бинед. бисёрам комбахтҳои хушрӯ. нусхаҳошон гуногунай ва рангошонам низ ҳар хелаяй. ози шумо инора тамошо кунед. дар видеои оянда агар шавад, ма барои шумо анамин комбахтҳое ки нусхаҳое ки ози шумо дида истодаед сорти дубайскиша ба навор гирифтагӣ ҳастам. анамин намуд махсусан амин намудша. ин мисол 350-400 бошад. ана дубайскиёш 750-700 тақрибан нархошон. ва ёра нишон метиҳам беҳад ва ёшам хушрӯвай. вале ина ин дуюм сорте ки айни замон шумо дида истодаед, инам бисёр ҳам сифати матоъш хушрӯвай, ҳам
гулошон анамун гулое ки дар анамун комбахтои қиматӣ ҳаст дар ваё дида мешавад. бинед чӣ қадар комбахтои хушро. имрӯза видеора ман ҳамаша аз як нуқтаи савдо ба навор гирифтагӣ ҳастам дӯстони азиз ва чӣ хеле ки нав гуфтум ва бори дигар такрор мекунам, агар шумо харидорӣ кардан хоҳед, пас метавонед тарафи Корвон Сити дарвозаи ноливой дуюм ряд омада аз анамин борҳо харидорӣ намоед. аввал омада як маротиба муқоиса кунед нархҳора, мисол чанд ҷора бинед, шояд ҷоеда арзонтар бошад ва аз он ҷо харидорӣ кунед. мақсади ман фақат барои шумо нишон додан, то ин ки шумо анамин матои дилхоҳтона пайдо кунед. рости бисёр вақт анамин подписчикҳо менависанд ки барои мисол сарупои арӯс мо бо ягон намуд мато хариданӣ ҳастем, нишон тиед гуфта. барои аввай ман тасмим гирифтам имрӯз ҳам комбахт ва ҳам виллюру сеточниёра нишон метиҳам, то ин ки шумо тамошо карда интихоб намоед. ҳозир бинед то охири видеора бисёрам сеточниҳои нави хушро омадагиай. набинед ин намуд комбахто анаи рангош ҳамаш қариб рангои сурх мондагиай. чӣ хеле ки гуфтам комбахт аз 300 сомон сар мешава то 400-450 сомона. кадом намуде ки шумо мехоҳед комбахт пайдо карда метавонед. ино ҳамашон комбахтои хушруван, патошон ғавсай. набинед ин нусхаоша як бор ман ба шумо ба навор гирифта будам аз ҳамин намудо. иҷоза дӯстони азиз, марҳамат бинед беҳад сеточниҳои фасони хушрӯ ҳамроҳи хичи холошонай шумо метавонед омада бинед ва харидорӣ намоед. нархҳои ин сеточниҳо дӯстони азиз, намин намуд материалҳое ки ҳозир ман нишон метиҳам, нархҳошон сар мешава 450, 500, 550. бисёрам хушруванд. баъд боз новинкаҳои 600 сомонашам ҳаст. ва мо пурра умумӣ фаҳмондан нархҳошона ки аз анамин 400 сомон 450 сомон сар мешава ва қиматаш то анамин 600 сомонай. марҳамат бинед, агар ба шумо писанд бошад омада бо худи шумо касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед як бор нарху навошона муқоиса карда сипас харидорӣ намоед. бинед чӣ қадар нусхаҳои хушрӯ, ино ҳамаш сеточниян ҳамроҳи чихол. ҳозир бо ма вайша нишон метиҳам. кадомеша ки тагш паплин баринай вайда бе чихол пӯшида меша, вале ҳамин нусхаҳояй. ҳозир вайёрам бинед. на барои арӯсҳо бисёрам сеточниҳои фасони хушрӯ баромадай. арабский шолк меган инора. дӯстони азиз, аз ин чанд намуд сор дора. ине ки ҳозир ман ба шумо нишон дода истодам, ҳам гулои наван, ҳам сорти мисол фасони хушрӯш, сорти нағзаш. беҳад ва беҳад нусхаҳои хушрӯ. ҳамаи ино чихол доранд. бинед блестящий омадагиай тагаш и чихолай. рангошона бинед аз анамин гулдоро. ино новинкаян. баъд ана касоне ки розви мехоҳед, сеточнии розвиам ҳаст. интихобуш хеле васеяй анамин намуд чихолдорора. чӣ ранге ки хоҳед пайдо карда метавонед дӯстони азиз. ана ин намудам моделиш хушрӯ нежни омадагиай гулош. рангошонам беҳад рангои нағз. чӣ хеле ки гуфтум дӯстони азиз, ҳамаи ино сифатҳои хубшанд. аз ин да арзоношам дида будам баъзе ҷода, вале вай сифаташ ба ин биромадан наметавона. марҳамат бо худи шумо омада муқоиса кунед, мисол кадомаш чӣ фарқ дора аз якдигараш. анами гулам бисёр гули хушрӯвай. арабский шолк
иҷада инчунин дӯстони азиз анамин намуде ки ма шумода нишон додум ҳамаён амун сетичниё иҷада бинед тагиш бечи холай ира бечи хол пӯшида мешава и сетични нестай ҳаму гулояй вале сетични нестай тагиш ласай нархҳои ино бошад аз 450 сомон 400 сомон сар мешава то ба фикрам 500 сомона хулоса ки ҳангоме ки бо бозор мебиёед якбор омада худтон аз наздик бинед муқоиса кунед сипас харидорӣ намоед ина бисёрам рангҳои хушрӯ гулҳои хушрӯ зебанда ина иноша бинед дохилишта бо заркати вишивка задагиай ҳам бархтай ҳам дар дохилиш бо зар вишивка задагиай наи рангош ҳаст аз ино агар як видео пеш дида бошед дар унҷа бо аз 250 сомон то 350 сомонарам нишон додагӣ ҳастам агар хоҳед аз ваёш гиред акун инош бо гулои наван ҳамаш нусхаҳои нав овардагиян барои ҳамин камакак нархи ино аз ваё фарқ мекуна вале сифаташон ягай касоне ки дидан мехоҳанд марҳамат якта видео пеш аз ин тамошо кунед бисёрам дар уҷа анами хел шолкои хуб яъне ки анамин арабски шолкои нағз ба навор гирифтагӣ ҳастам тамошо карда интихоб намоед и гулошон буданд дӯстони азиз ва боз ҳам хостум барои шумо нишон диҳам дар инҷа инчунин анами хел вилюрои хушрӯ ҳастай якум сортам набоша сифати хуб шай ино ана инаш якум сортай дӯстони азиз нархи 1000 сомонай нархи донаш ҳамин чизое ки ман имрӯз нишон додам ҳамаи нархи донаша ба назар бигиред нархи донара гуфтагӣ ҳастам касоне ки мисол бисёртар харидорӣ мекунанд бо скидка дора арзон мекунанд нархи оптимкати ҳисоб карда метиҳанд ина бинед чӣ қадар вилюрш тозаи хушрӯ оз я наваи дигар вилюрое ки ҳаст дар уҷаи вишивка задагиё ва ёрам нишон метиҳам марҳамат бинед и вилюро 500 сомон 550 сомон нархошон аз 450 сар мешад то 550 сомона бисёр нусхаҳои хушрӯвай дӯстони азиз сифаташонам нағзай аз анами вилюро бо ҳаст ки 250 350 сомашам ҳаст вале ваё сифаташон безеба аст ба ин баромада наметавона аммо и тозашам нест мисол ҳамине ки шумо дида истодаед сифати хубай вале сифати якум нест сифати якуми ино аз 1000 сомон болояй дӯстони азиз хулас марҳамат тамошо кунед агар ба шумо дар кор бошад анамин рақамое ки дар рӯи экран ҳаст дар WhatsApp нависед ва пурратар ма боз ба шумо маълумотша метиҳам ки мо чӣ хел равон мекунем мисол доставкаш чанд пул меистад